Салом алейкум бародаро, ҳама каса хубен. Аввалу раҳмат гуфтанем ба ҳамун нафарое ки барои личенияи Осия саҳми хичона гузоштанд, дастгирӣ кардан ва пешаи видеора сар кардан бачаҳо дар ҳамун комментарияму ай номи канали реклама тиҷи ссилкаи 1xbet мемонем барои дастгирии канали мо, пешравии канали мо камеам боша 1xbet дастгирӣ кардестай. Ҳамун ссилка кати будроем танҳо 10-15 сония бестем, бозингард бозӣ кунем, кадоме бозӣ наметуна, просто дроем барои дастгирии канал. Ҳамҷа бестем, тамом, буроин бурем. Барои ҳамун ҳаматонда раҳмат. Хуб, ана ки сар мекунем ай видеои Осия. Чхеле ки диден, қариб 11,000 нафар тамошо кардагиян, лек 31,000 рубл дар Сбербанки қадари Осия ҷамъ шудагия. Ман ҳамун нафарода раҳмат гуфтанем, кадоме ки саҳми хича гузошт. Мо рости гап бисёртар ажидат кардем. Ака чихе бугум, ай ӯ сума 1%, чихеле ки дигаро ман намедонам, дигаро чихе кор мекунанд. Мо ягон картаи хидмона, ягон чизи хидмона мондагӣ нестем. Мо ҳам танҳо сабт кардем, муроҷиат кардем, чихеле дар видео дидем ва дуо кардем. Мақсад ба биби Осия гуфтем, холаҷон ҳамин чизе боша мо муроҷиат мекунем. Аюсу ҳамаш дар дасти бачаҳо, ҳамин халқи тоҷики чанде бачаи имкон дастгирӣ карда тонанд дастгирӣ мекунанд. Лек ҳамун бародаре ки яъне тағои Осия чихеле ки мо дар буромада буд, дар видео гуфта будем. Рости гап гуфта буд ки бародар бовар кун, мо чандин блогеро дар буромадем, блогерои популярние ки номшон акама гирифтанӣ нестам. Лек ма чӣ гуфтанем бар зидди ҳамин гапҳо? Ма гуфтанем ки ҳамун нафарое ки дар видеошон хичона чихе бугум дарини бад мегиранд, меган мо любой каса дастгирӣ мекунем, дар хизмати халқем, мақсад бисёр ваъдао мекунанд, лек вақте ки анаи хеле гапу кор омад, мақсад ягон каса дастгирӣ кардан дар кор боша, ягон кас дар ёрдам кардан дар кор боша, барои ягон личения сум ҷамъ кардан боша, баъд одамо худшона қафо мекашанд. Ай ҳамин сумаи ҷамъшидагӣ мо ягон процент чихеле ки гуфтем намегирем, ҳамаш барои личенияи Осия меравад. Леки ма инаи видеома боз барои чӣ кардестам? Ман мехоҳам ки мақсад барои личенияи ояндаш бо мумкин ки зиёдтар сум ҷамъ мешавад. Зиёдтар сум бояд ҷамъ шава барои личенияи ояндаш. Ма боз ҳамаи шумо дар муроҷиат карданем, нафарое ки мақсад хичона дур кашидан ё ки видеора дидан беаҳамиятӣ кардан. Ҳамин бовар куне бародаро, ҳамин 100,000 нафар тоҷик нахо дилтон соф набоша барои мақсад барои личения ҳамин Осия як сум ай дилтон бароварда накунем. Ҳамин вақти шумоам гудака ай пеш медидем, бовар кунем, баъд мумкин ки ай кисатон мебаровардем медидем. Лек дар ҳамун видеонавор мо нишон додем ҳамун гудака, мақсад ки то ки бинен шумо баъд бовар кунем. Бечоро ай хидди шарора омадан гудака гирифтан овардан, бо баъди сиёмка гирифтан бурдан. Лек мо айни ҳол дар хуҷандем, сбор омадагием қатъи футболни команда, лек дар фикри мо то ҳол ҳастай. Мақсад ки ма футбол омадаму сбор гузаштестаму, лек камеам боша вақт ма ина ҷудо кардам, бо як видеои дига ина кардестам. Мақсад шумо нигоҳ дорен мада. Боз як бор дига ман раҳмат гуфтанем ҳамун нафароеда ки саҳми хичона гузоштанд. Лек кадоме ки мақсад бетарафӣ кард, варақ зад, беаҳамиятӣ кард, ма одамода гап надорам. Барои он ки ҳамин як сум шумо дага жалка боша, ай тани мумкин 100 тат ма хидам ҳам сума метем. Леки айбай вақте ки бетарафӣ мекунем, беаҳамиятӣ мекунем, ин гап дахл дорад танҳо ҳамун нафарое ки беаҳамиятӣ карданд. Мақсад мо ажиданиямо зиёд буд, леки хай ҳамиҷдам худо ба шукр насиб карда бошад, душанбе мерем
душанбеда боз як видеои дига ҳамроҳи аҳлу оилаи осия бо як видео дига бояд кунем, барои он ки тамоми отчёт ма бояд бурорум нишон диҳам ки раҳмат бародаро ин ҳамиқа саҳми гузаштагии шумо ҳам қасум шуд, оё дар леченияи осия мераса ё ин ки не. Ира мо насиб карда боша як 5 рӯз пас душанбе мерем, баъд ҳамаша аниқтар мекунем. хуб, дар охир бачаҳо ма чӣ гуфтанем? Дар охир ма мехоҳам ки ҳами мардуми тоҷик ҳама сарҷамъ шава. Ин ҳами хуҷанд даем бовар кунем, мардум чунон сайр гашт мекунанд, чунон байни ҳамдигаришон муомила доранд, дастгиришам дидему бениҳоят маҳқул, ай ҳама тарафа ҳама ҷиҳата маҳқул муда, маҳқул шуд ҳамин шаҳр. хай шояд камбудишам боша, вале камбудишамо надидем. Барои ҳамин ма чӣ гуфтанем бародаро, ҳама каса ҳамин мардуми тоҷик сарҷамъ бошен, илтимос. Инам хеле вақте ки ягон кас дар ёрдам дар кор меша, ягон кас дар мисол личени дар сум дар кор меша, ҳамин як сомон мисол камбағали бои вай ҳамин як сомон любой нафар дора. Хай шояд раста нафарое ки ҳамн як сомам надоранд, лек бетарафӣ кардан дар кор нест бародаро. Аммо мо анде метем ҳамн сумаву, лек бетарафӣ кардан дар кор нест. ҳамин ақаллан дар ҳаққи ҳамн осиям дуо кунем ва иншоллоҳ худованд дуотона мешунаву ва ба ҳамин ба фикрам ки видеомона ҷамъбаст карданем. мо ҷа як ҷо иштагем, камтар овозо баландай, барои качествои овоз ма пешакӣ бахшиш гуфтанем, барои он ки уҷо торик шудагия мо як ҷо ёфтем ки камтар свет боша, чтоб видеонавори мо каме качествоаш хубтар боша. барои ҳамин дар паноҳи аллоҳ бошен, сиҳат саломат бошен. душанбе ки рафтем бо видеонаворо зиёдтар мешанд, сайр гашт гирди хуҷанд, як пранки нав кардагем, ҳамаша бо тамошо мекунем. подписатсия кунед, лайк моне фаромӯш накунед. хай бо дар ҳаққи мондагиҳо дуо мекунем ки ҳама каса сиҳат саломат бошанд, дар паноҳи аллоҳ бошем.